Салом, братану, сестратану. Барои чӣ занҳо бениҳат серталаб аз мо бисёр чизҳоро талаб мекунанд? Мо мардҳо хел некунем? Мо аз занҳо бисёр чиз талаб намекунем? Ба мо чӣ лозим? Моро дӯст доранд, падарамонро дӯст доранд, модарамонро дӯст доранд, хонаро рӯбичин кунанд, шустушӯй кунанд, ҷомашӯӣ кунанд, дастмол кунанд, дӯзандӣ кунанд, хӯрок пазанд, ба фарзандон нигоҳубин кунанд, фарзандон мактаб баранд, боғча баранд, аз боғча гиранд, аз мактаб гирифта биёранд, бегоҳи ҳамроҳи мо футбол тамошо кунанд, бокс тамошо кунанд. Вақти бегоҳ вақти мо аз кор меоем бисёр гап назананд бо мо. Вақти ки чишмамон ба дигар занҳо фаромада мемонад,